ҷиҳати пешгирии паҳншавии сирояти коронавирус дар байни аҳолӣ, табобати саривақтии беморон, таъмини беморхона ва муассисаҳои тиббию профилактикӣ бо таҷҳизоти тиббӣ, маводи доруворӣ ва мулҳои тиббию маводҳои безараргардонӣ бо ташаббуси роҳбарияти олии мамлакат аз буҷети давлатӣ 11 миллиону 235 ҳазор сомонӣ ҷудо гардида буд. маблағҳои мазкур мақсаднок истифода буда шуда қисми зиёди доруворӣ, маводҳои муҳофизатӣ, маводҳои безараргардонӣ ва мулҳои тиббӣ ба вазорат ворид гардиданд. Маводҳои ворид гардида тибқи эҳтиёҷот ба муассисаҳои тандурустӣ, риёсатҳои тандурустии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд, минтақаҳои Кӯлоб ва Бухтари вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ пурра дастрас гардиданд. Ғайр аз ин аксарияти ин маводҳо вобаста ба талабот ба муассисаҳое ки дар онҳо бевосита беморони гирифтори коронавирус табобат меёбанд, аз ҷумла маркази миллии тибби шифобахш, пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология, маркази ҷумҳуриявии таълимии клиникии урология, маркази ҷумҳурии клиникии бемориҳои дил ва маҷмӯаи тандурустии Истиқлол, муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятӣ ва беморхонаи клиникии сироятии кӯдакона пурра таъмин гардиданд. ҳамчунин ҷиҳати ҷонок намудани мубориза бо сирояти COVID-19 аз ҷониби 4 давлат Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Ҷумҳурии Озарбойҷон ва 20 ташкилоти хориҷӣ 247 номгӯ маводҳои муҳофизатӣ, безараркунанда ва лабораторӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона расонида шудааст. Аз Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ иттилоъ доданд, ки тақсимоти доруворӣ ва молҳои тиббӣ ҳам аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ гардида ва ҳам аз ҷониби давлатҳои шарик ва созмонҳои хориҷӣ ба мамлакат ворид шуда, вобаста ба талабот бо дархости муассисаҳои тиббию профилактикӣ ва беморхонаҳо дар асоси ҳуҷҷат ва зери назорати қатъӣ ба ин муассисаҳо сурат мегиранд. тақсимоти маводҳои доруворӣ воридгарда тибқи эҳтиёҷот ба муассисаҳои тандурустӣ тақсим мегардад дар асоси фармоиши вазири тандурустӣ ва ҳизби ҷумҳурии оҳлии ҷумҳурии Тоҷикистон. тақсимот вобаста ба миқдори беморон ва дар ноҳияҳое ки мисол беморон ба қайд гирифта нашуданд, вобаста ба миқдори аҳолӣ маводҳои муҳофизатӣ, ниқоби тиббӣ, дастпӯшакҳо, айнакҳои муҳофизатӣ вобаста ба миқдори аҳолӣ тақсим карда мешавад. миқдори зарурӣ дар фармоиш нишонда шудара дона ба дона ҳисоб карда мегиранд ва бо имзои худ қайд мекунанд ки мисол дар вақти қабул кардан ягон камбудӣ набуд. дар борхате ки муассисаҳо мегиранд, имзои сармуҳосиби вазорати тандурустӣ, имзои яке аз муовинони вазири тандурустӣ гузошта мешавад. ғайр аз ин имзои қабулкунандаи маводҳо ва имзои шахсе ки боро аз анбор ҷавоб медиҳад. дар ин баробар аз хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ иттилоъ доданд, ки барои таъмини дорухонаҳо бо доруворӣ ва мулҳои тиббӣ айни замон 105 ширкат ба воридоти доруворӣ ба мамлакат машғул мебошад ва воридоти дорувории 5-моҳаи соли 2020 аз воридоти дорувории 6-моҳаи соли 2019 зиёдтар аст. дар 6 моҳи соли 2019 ҳамагӣ ба ҷумҳурӣ зиёда аз 171 миллион сомонӣ маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ ворид шуда бошад. дар 5 моҳи соли 2020 ин рақам ба 174 миллион сомонӣ баробар мебошад. воридоти маводи дорувории 5 моҳаи соли 2020 нисбат ба 5 моҳи соли 2019 зиёдтар мебошад. аз сабабе ки воридоти асосии доруворӣ дар мамлакат фоизи баландро нишон медиҳад, таваҷҷӯҳи асосӣ ба истеҳсоли маводи дорувории ватанӣ равона карда шудааст. дар ин раванд метавон гуфт, ки саноати дорусозӣ дар мамлакат то андозае рушд намудааст. дар 5 моҳи соли ҷорӣ боз 3 корхонаи истеҳсоли ниқобҳои якбор масрафшаванда, дастпӯшакҳои тамизшуда ва тамизношуда, инчунин маводҳои антисептикӣ ба роҳ монда шуд ва зиёда аз 20 номгӯи маҳсулотҳои истеҳсолӣ нисбати соли гузашта имсол зиёдтар гардид. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 37 корхонаҳо ба истеҳсоли зиёда аз 265 номгӯи маводҳои доруворӣ, молҳои тиббӣ, инчунин коркарду баспанд гиёҳии шифобахш машғул мебошанд.
мушоҳидаҳои чанд рӯзи охир нишон медиҳанд ки камчинии дорувории зидди вирусӣ, либосҳои махсуси муҳофизатӣ, дастпӯшакҳо, ниқоб ва маҳлулҳои антисептикию безараргардонӣ ки имшабу рӯзҳо ниёз ба онҳо бештар гардидааст ба чашм намерасад. рӯзҳои охир сару садоҳо дар мавриди фурӯши дорувориҳои ҳам аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ гардида ва ҳам дорувориҳои кӯмаки башардӯстонашуда зиёд гардидаанд. мутаассифона ин ҳолат ҳақиқатан дар баъзе беморхонаҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат мушоҳида шуданд ва аз ин пас дар асоси дастури қатъии роҳбарияти олии мамлакат фаъолият дар дохили беморхонаҳо зери назорати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ гирифта шуд. дар ин давраи ҳассос ки тамоми кишварҳои ҷаҳон барои ҳифзи солимии аҳли башар бо сирояти COVID-19 мубориза мебаранд, масъулони беморхонаҳоро зарур аст ки аз рӯи инсоф фаъолият карда дорувориҳои ба беморхона ворид гардидаро ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ройгон тақсим карда шудааст, саривақт барои муолиҷаи беморон истифода кунанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми имкониятҳоро истифода намуда ҷиҳати таъмин намудани беморхона ва муассисаҳои тиббию профилактикии шаҳру ноҳияҳо, табобати саривақтии беморон, пешгирии паҳншавии сирояти коронавирус дар ҳудуди мамлакат чораҳои қатъӣ ва мушаххасро шабонарӯзӣ амалӣ намуда истодааст. набояд заҳматҳои шабонарӯзии давлату ҳукумат зери суол бурда шавад. аз аҳолии мамлакат эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки худро ба буҳрони равонӣ дучор накарда, ба хотири ҳифзи солимии худ ва наздикон қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва талаботи санитариро риоя намоянд. зульфия раҳимзода, ҳафизуллои саадулло, ахбор.